Salom тамошобинои азиз. Овоз маҷбур кунам. Хоса даиҷа хован ма иҷада завтрак тайёр кардам ва бори дига мегӯм ки влого дига дар ҳамин канал мебироянд. Мехоҳам ки ҳар рӯз влог кунам. Ранги Нилуфар ҳар рӯз влог мекард. Интересно им ки нашава ҳаррӯза кӯшиш мекунам ки влог кунам дар ҳамин канал партом. Ана имҷа влогои маро тамошо кунед. Ҳозир ман завтрак тайёр кардам. Имрӯз душанбе 22 феврал. Короче худам теза кофеча мехӯрам, нон мехӯрам, мерам пай кором. Рӯзи душанбе рӯзи рафтани салона ҳар ҳафта. Баъд бо ният дорам ки чӣ бурам, бозор бурам. Хулоса бо бегаҳ ният дорам ки эфир кунам, чах кунем. Касе да саҳарай ҳаматон дар рӯзи бобарор, ҳафтаи бобарор лайка биҷиқи комментариёро бинависед. Контейнер барои мақтаби Дилафрӯзшон. Булочка, печени, шараф Дилафрӯз дополнительно мехонанд. Булочкашон мераванд оз дарс. Имрӯзи душанбе боронӣ. И ҳафта ба фикрам ҳама ҳафта боронӣ мешава. Ман лакай баъди завтрак омадам тарафи Саховат ва ростига фаҳмидам ки бензин камай. Равнали занг задам ки ман бензин надорам. Равнали мега хай чикор кунам? Ман пулам надорам. Амҷа без гуфт ман меом метунта. Инамҷа истодам. Ждат дорам ки Равнали биёя. Баъд бурам заправка кунам ва пай кору борум шавам. Ана духтарон жима Раҳмоналиро дидам. Рафтем вай садсомонда заправка кард мара. Баъд ман вардам вая фуруғ вардам данимира. Кучаи Фирдавсӣ 36 даим. Ба пушти иҷа рафтистам пеши духтарако. Чикор кардам? 100 сомда бензин гирифтам. Намедонам бензин 7 сомона чанд дирама где-то. Намедонам даже чанд қашид. Кофе гирифтам айн Газпром. Боя бор дига мегӯм ки ҳамин Тоҷикистонда кофе ба маза фақат дар Газпромай. Акчени Европа ба маза невуд. Ва дар шоколадница ай пучам тар шуд. Дар шоколадница гуфти очам нумаке маза дора. Нумаке ҳалол не нумаке. Айн кофе гирифтам. Некис Газпрома кофеш қиматай духтаро. Неми кофе 18 сомонай. Я кофе капучино простой. Най пишти ҷекати мебрум. Рост на ҳоҷиён расидам да. Иҷа бояд манижак бия бува я ролик дига бояд съёмка кунам барои 23 феврал аз сериали Ману ва Мани. Мануш Манучер, Маниш Манижа. Дӯстони азиз, ман тақрибан ним соат шуд ки ай пеш мошин қафо рафтам. Яъне ки ай нами доми ваяй кӯй нами кабуд пишти ами кабуд да. Доми ами пишти кабуд да чи буд. Мошина мондаму рафтам салон. Занг задам оли вай наомадай духтарак. Баъд Раҳмонали мара занг мезана где-то 10 минут пеш. Мега ки хос мега мошинта трезаша шикастиян. Мо мегум хайҳо шухи карди саи ҳама хайляку. Майли мегум сураташа мега роид мекунам. Аши роид мегум да. Роид мекунам ва трезама кушодиян. Дарма кушодиян. Ма я рюкзак доштам. Даже ямон вақт хестан рюкзак ма гирифтам. Правам рамаема ҳама вақт кашлокум дада. Мисол ма ягон мошин дигам ҳай мекунам. Дар мошин намемонам. Баъд короче чӣ кардам? Роӣ мекунам мебинам реально хо мошина шикастиян дарша. Хайрат гуфтам ба рюкзак ма гирифтам дар дута планшет, дута телефон. Ана ҳозир рафтаистам места события рафтаистам. Пушти инами домдай. Ман Рамналия гуфтам да ман фақат як ҷуда мошин ма мемонам.
О, пеш магазин далер дада. Ближе пеш одаму да. Ма гуфтум ки Рамнали, ма мошина инҷа мемонам. Не, ани пушти инҷа будро. Ам хеле, о, кам чиқри дро вардагма. Ина нам хеле ҳодиса рӯй дод. Сутра паранҷи. Рӯзи душанбе. Озак мебинем ку хайрат манам фақат чизи важн да уҷа духтаро документи мошинам буд тамом. Ина Рамнали да инҷа. Ма гуфтум ки ҳам проклятие месада намонем. Ина мошинчаи ман. Шумо да аз мебина ина даршак шудиян. Короче, манта бардачук ҳамара гуфтиян, ма ҳечи дар мошин мондаги набудам. Ҳечи. Ина дар ма чихак шудиян, ойнама нехе шикастиян диде. Не, бади ду кудак аз ма видео шадоро. Ду кудак полни. من گودک حرام نگاه باشه اخی من فقط таби чих кадани кофтян озяус мебинем намхай точкаи дузова да ина инҷа фурӯшандаи меваи чихе фурӯшандаи мева надида ман намедонам ки да таги ҳамҷа фурӯшандаи мева ина документо на маҳкам буд ё фикр кардиян ки занак да бардачукш миллиард сум дора да барда ва як шокани аккумулятор. Я могу что мне на ум, может что я думаю, не может быть на ум, но ведь точка самджа. Багажак что? На ум, короче, капота. Вот капота двуяльники. Уже аккумулятор дизайгян. Азуме бинем. Ма уже чанд сол шуд капоти Opel нак шудам. Вақто намедонам ки чӣ хеле мешава. Хушбахти аккумулятора надиздиян. Худои чӣ рӯз буд. Ма гуфтум мардак биёд ҳамҷа намоне мошина. Не ки ҳамин мардак гуфти биё ҳамиҷа будро бари Мерседес. Духтаро ман фақат парковкада мемонам, платни парковкада. Ина. Хай нашикастиян Рамнали. Дарондиян нашикастиян. Да инҷа камерам нест. Духтаро ина бине ина миҷара ҳам кадиян, ойнара поён кадиян ва дар ҳушидай. Хай хеле гуфтум ҳеч давҷа набуд. Хеле ма чувств буд кардам, ма ҳеҷ вақт сумкама намегирифтам аяними пушти мошин. Ҳамин рӯз Рамнали гуфт сумката мегирӣ. Хотя пулои ма да кисам буд, ма гуфтам ки ҳо мегирам. Рамнали ма да пул дод пешай биромадан. Ами мошин ма да кисам мондам. Не ки ма сумкама ҳеҷ вақт ҳеҷ ҷо намебурдам. Да багажник партак буд. Ма гуфтам не, ма сумкама мегирам гуфтам. Сумкама гирифтам. Хай чӣ монана дизян дафшон ку Рамнали. Вақа бирдан намешава. Вай мафия, короче, инам хеле. Хеле кор. Интересно. Рамнали мана мега биё мошин ташишаш касам мегум дурӯғ мега. Рамнали ту чихе имина ҳамиҷа омадӣ? Амира мара бигӯ. Ту бега да такси мегашти. Да Фейсбук дида омада. Парвиз ТВ биқаб. Ина саҳар мехезе мошинора диз зада. Яй мара не. Да уҷа боя Opel дигара да тай камера зада деш. Ҳама типид намай тафон монда, телефон, сум, монитор, задни камера, ҳама флеш-карташ кад. Ҳам документора нагирифт. Аккумуляторам гирифтем. Ина 3-4 мошинам хали кардиян дастусе. Тамошобино зараи расондагишон инами бардачока кандиян. Нигоҳ кунед. Маҳкам буд ку. Амҷа кандиян хостам ки даҷа $1,000,000 фай. Ва ма ки ӯ қадар таваҷҷӯҳ надорам дар ин мошин даҷа ма ай харидагӣ ҳамин ма бардачоки амредагӣ нест ничай. Медонам ки ҳуҷҷатошай. Лекин правоҳо ма чӣ хеле ки гуфтам ма да вая мегирам. Да кошелёко мегирам, барои ки ман мошин дига хелам ҳай мегирам. Ай ба ин мошин намепардон, да кошелёк май. Ҳозирам хеле. Мой субботний день.
اینا ما اومدم رو برای близнецы. Анижа мара гуфт ки биё ма та даъват мекунам, настроение безе ва қатем гуфтам настроение ма созем. Анижа гуфт не биё ва ина қатем Анижа намедонам пойтахта киҷоя омадем. Тамошобино мана мо инҷода нончик овардан ва ина хеле как всегда да турецкий ҷо мебиёранд ами чай короче дуғ ва ина салати ма ки да пеши Манижа истодага ва лимон чой ат бета. боз мо якум чой чӣ мекунем чой мехӯрем ҳам монда шудем ки хай блогерҳо аввал сурат мегиранд ва баъд деги Манижа и деги чанс ма иққалунай манҷа деги чанс масти ин нончой қа интересный тофтистян хай короче мо да ишиётом день рождения будай заодно день рождения кадоме будай мерафтем да столи амо мешитем. тамошобинои на Раҳмоналиам омад. ай устохона уже тарелкаш холӣ шид. таи 800 сомон рафта восстановление 800 сомон расход шуд ки дар пар короче ҳам чиз чорасоз шавад. маркази пойтахтем дӯстони азиз. баъди вай хӯроки нисфирӯза омадем анаиҷа пеш сомониён манҷа мехоҳад ки дар фони сомониён буонам хеле артиши миллӣ мардуми тоҷика табрик кунад. нам пеши бобо омадеста хайнам хел соатам 4 шуд. баъди сомониён омадем цум да камака кор дорем ядачи гирифтан дар кораи тайёрӣ сахт барои конкурс ана боз чизои дар кори мона мегирем ба тарафи хона насиб. қаторикае да вақти эфири чӣ якунчидем то дӯстони азиз нигоҳ кунед ҷода чӣ боша и хулоса нигоҳ кунед вақти эфири стрим кардеста будем свет нест да ҳеҷ ҷо нохоначаи мо душанбе барои як эфирои стрим мураш муфаҳме ки свет мурдаги иҷа душанбе духтаро бачаҳо барои ҳамин эфир ба охир нарасида свет мурд. ина ними эфири стримида на пай шаҳло гав задиста буд свет мурд. ина шамчамона гирон кардем ма кухни омадам ба ҳамин хотир духтаро вақти эфир як бора мураш мо хел накунем ки ма кидак кардам на самом деле свет мемура ё интернет мемура да мо уже фонарико кари гаштестиян ха пеш печка омадем бо да соати 11 шаб ма маҷбур будам дем этаж баромадам адим этаж видео кардестам. ина квартали мода инҷо домо чоғоко дестед свет нест свети ближайший ленский район дай ана тарафи мода свет нест ҳамсояи мо вообще свет надоранд ва мара навистестиян духтаро бахосият ссилка барои вориди ҳамон чӣ шидан че номуш прямой эфир ман да иҷа ман гап менависам намерава барое ки ба симкарта намешава вайфай буд ки гапот мерафтак топ торикистонай мошини фаррух оли наомадаем олучаи мошини манам сигнализатсияш кор кардеста да вақте ки дар кор нест анам хеле ман бохнаке шуда ки рӯз аки ман ба чӣ хотир иҷа баромадам ки ход гирон мешава ами интернети ма ки билайн мега даф шама да иҷа вообще гироно мешава оли фаррух намедона ки свет нест хурсандона омадай ё уже раҳо фаҳмид ки свет нест ту куҷо мери дамтори ки таъссурот чихе свет нест
خانه خان خانه خان سوید نیست وی رفتی ها همه جا در سوید نیست همین جای ما در سوید نیست اکنی یک گودک دو گودک همه گریختن رفتن فاروق هم قیخنگی میترسه و روشن تنالیش دویده رفته بوده برون در تاریکی چه خبر اومده ای او ناصر تماشا بینای عزیز الو بدرو خیلی خیلی تاثرات با چوب اومدن اینجا با امیر گفتن که کایمو پیچکارا میگیره شد نیست نیست بازی زنگ بزن سه تا گیرم میکنم نه پاشه میشه پانشه تمام نمیشه نه پاشه میشه چشم ما گیرم کنم التماس درسته کنی خالم چی؟ بیا بشه خود خربه میری پیش خواهم اوه